Ина халқи Тоҷикистон, одамое ки роӣ кардагиен, хоҷое ки роӣ карданд Тоҷикистон, ина ҳолшонро бинед, сумкошонро нигоҳ кунед. Фирма, бадбахт фирма мегав. Ина тамошо кун, халқи ҳам Тоҷикистон аст, сумкошон, ина сумко. Ина сумко, ина халқ. Бози ман мегирам, ҳамро мепартам, ман шанбе мепартам. Ина сумкошон, ина халқ, ина ҳамин ҳола сабабш намедоре, одамкушӣ аст, сабабш нун хӯрда намешавад, ай дасти одам. Ина халқ сумкошон катисмегади. Не, бесин, ҳамин ҷо бесин, ҳамин. Мо чӣ боз намерезем?